ҷитавре булотар ишора кардам. баъд аз хотимаи рақобатҳои ҷуфтӣ миёни писарон акнун мо шуморо рақобатҳои ҷуфтӣ миёни бонувон интизор аст ва ин лаҳзаҳо даъват мешаванд ба корти дуюм варзишгароне ки аз ҳайати дастаҳои қазоқистон ва тоҷикистон ҳастанд. дарья бриткова ва мария маслянова аз кишвари қазоқистон бар муқобили омина охунқадамова ва мафтуна шарипова аз тоҷикистон дар ин рақобат бояд бо ҳам рӯбарӯ шаванд. нагуфта намонад ки рақобатҳои имрӯзаи дастаи тоҷикистон як бар муқобили ҳайати тими қазоқистон ки иборат аз варзишгарони то 17 сола аст, аз рақобатҳои ҷуфтии омехта албатта шурӯъ шуд. баъдан рақобатҳои инфиродӣ миёни писарону бонувонро дидем. чанд лаҳза пештар аз ин бошад рақобати ҷуфти миёни писарон хотима ёфт ва инак рақобати охирин тибқи нақша бо иштироки дарья бриткова ва мария маслянова аз кишвари қазоқистон бар муқобили омина охунқадамова ва мафтуна шарипова аз тоҷикистон сурат мегирад ва ин рақобати охирин аст дар ҷараёни бозие ки ҳайати дастаҳои тоҷикистону қазоқистон бояд бо ҳам доир кунанд. читавре гуфтам, ҳоло рӯзҳои аввали баргузории чемпионати минтақавии осиёи марказӣ оид ба бадминтон ибтидо рақобатҳои даставӣ сурат гирифта истоданд, яъне аз 11 то 13 август рақобатҳои даставӣ сурат мегиранд. инҷо ҳар кадоме аз дастаҳо бо ҳарифони худ рӯбарӯ мешаванд ва тиме ки бештар аз ҳама муваффақ мешаваду имтиёзҳоро албатта дар рақобатҳое ки дорад ба даст меорад, дар ниҳояти кор ҳамчун ғолиб муаррифӣ хоҳад шуд. баъдан боз дастаҳои ҷойҳои дуюму сеюмро ҳам муайян мекунанд аз байни 6 тими иштирокчӣ ва рӯзҳои 14-уму 15 август бошад тибқи нақша рақобатҳои инфиродӣ сурат мегирад. онҷо ҳам миёни писарон ва ҳам миёни духтарон ин рақобатҳо бояд барпо шаванд. лаҳзаҳои муайяншуда барои гарм кардани бадан ва тайёриҳои охирин ба варзишгарон ҷудо шудааст ва ин лаҳзаҳо акнун ин фурсат ҳам хотима меёбад ва варзишгарон ҷойҳои худро ишғол мекунанд. баъд аз чанд лаҳза акнун бинандагони гиромӣ охирин рақобате ки дар нақша аст бо иштироки дастаҳои қазоқистону тоҷикистон сурат мегирад. ёдовар мешавам ки то ҳамин лаҳза дар ҳамаи 4 рақобати қаблӣ варзишгарони мо мағлуб шуданд, агарчанде дар баъзе аз онҳо муқобилияти ҷиддӣ ҳам нишон доданд. аз ҷумла ҷамолиддин салимов дар рақобати инфиродӣ бо кирилл тен 2-1 кард. ҳамчунин дар рақобати ҷуфти миёни писарон ҷамолиддин салимов бо муҳаммадсаид салимов ҳунарнамои хуб нишон доданд. бар муқобили ибраҳим байкен ва кирилл тен аммо ноком шуданд. акнун умед албатта аз омина охунқадамова ва мафтуна шарипова аст. онҳо лозим аст ки дар рақобати мазкур дар баробари дарья бриткова ва мария маслянова аз кишвари қазоқистон ба хазинаи албатта дастаи тоҷикистон як имтиёзҳои заруриро биёранд. ҳисоб 2-2 мешавад.
рақобатҳои риштаи бадминтон бинандагони гиромӣ аслан чандон тӯл намекашад. Агар шумо аҳамият дода бошед, мо болотар аллакай иштироки варзишгаронамонро дар бахшҳои дигар пешниҳоди шумо карда будем. аз ҷумла худи омина охунқадамова дар рақобатҳои инфиродии миёни бонувон иштирок кард, аммо аз мария маслянова 2-0 шикаст хӯрда буд. хуб аз ӯ пештар бошад мафтуна шарипова дар рақобати ҷуфти омехта бо ҳамроҳии муҳаммадсаид салимов бар муқобили ибрай байкен ва дарья бридкова тавонистанд иштирок кунанд ва онҷо ҳам бозии бисёр хуберо муҳаммадсаид салимов ва мафтуна шарипова нишон дода буданд. аслан бозие ки омина охунқадамова бар муқобили мария маслянова нишон дод чандон бад набуд, махсусан дар сети якум агар аҳамият дода бошед. то ба лаҳзаҳои охир омина пешсафиро нигоҳ медошт, аммо дар охир омада бо ҳисоби 21-18 ноком шуд ва дар сети дуюм бошад дигар мо муқобилияти ҷиддии оминаро бар муқобили варзишгари кишвари Қазоқистон мария маслянова надидем. бандаке варзишгарони мо дар баъзе аз ҳолатҳо ба ҳамдигар халал ҳам расонида истодаанд. ҳисоб 5-9 ба фоидаи варзишгарони Қазоқистон аст. инак онҳо дар лаҳзаи қабли як имтиёзи дигар аз даст доданд. ба мафтуна шарипова зимни баргардондани зарбаҳои ҳариф андаке муяссар нашуда истодааст ки ба таври зарурӣ тӯбро ба нимаи майдони ҳариф гузаронад. شش بر 11 میشود. با این ترتیب حساب و چطور بالاتر هم اشاره کردیم در حالتی که چنین حساب با وجود می آید اندک باز تنفس در جریان ست به نظر می رسد و بعد از آن باز ورزشکاران رقابت رو دوام باید دهند. هرچند بسیار تیز حرکت کرد مفتون شریف و از این اجرای ضربه قبلی، اما چطور دیدیم همزمان با این به خطا همراه داد. برای با شروع دیگر برای رقابت چطور میبینیم ورزشکاران ما 2 امتیاز باز به دست آوردن، ولی همزمان حریف هم کم نمی آید و 3 امتیاز دیگر آنها از خود کردند. بسیار ضربه های خوب و
دقیق از جانب آمینه اینجا به نظر میرسد و او امتیاز نوبتی را آورده ایستاده است برای ما. بینندگان گرامی، باید بگویم که در روز یکم برگزاری رقابت‌ها اینچنین هیئت دسته تاجیکستان 2 هم هنرنمایی کرد. آنها در کارت سوم رقابت‌های خود را دایر کردند بر مقابل جوانان تیم قزاقستان و در نظر دارم هیئت تا 15 ساله‌های قزاقستان را که از این کشور 2 تیم در رقابت‌ها اشتراک کرده ایستادند و آنجا ورزشکاران ما نسبتاً بهتر البته حرکت کردند در برابر هیئت نورسانی تا 15 ساله کشور قزاقستان. و اینچنین در کارت یکم هیئت نورسانی تا 17 ساله ازبکستان بر مقابل ورزشکاران قرقیزستان بازی کردند و اونجا در بیشتری از رقابت‌ها نمایندگان کشور ازبکستان موفق شدند. حساب 12-20 می شود و اینجا باز یک ضربه دیگری دقیق این مراتب از سوی داریا بریدکووا و به این ترتیب حساب 12-21 به فایده دسته قزاقستان شد و هیئت جفت دخترانه این تیم توانست در ست یکم با همین حساب غلبه کنند. ست دومی رقابت هم شروع شد و اینجا امتیازی اول اشتباه میبینید اگرچند ابتدا از جانب ورزشکاران قزاقستان به دست آورده شد، حالا حساب برابر می شود. یک ضربه بسیار دقیق و حساب 2-1. در قیاس با ورزشکاران ما البته ورزشکارانی که در هیئت تیم قزاقستان بازی میکنند تجربه بیشتر دارند و همچنین در مسابقه‌های دیگر هم هنرنمایی آنها قبلا به نظر رسیده است از روی اطلاعی که ما دریافتیم. از این خاطر دیده ایستادیم که آنها در بازی‌هایی که امروز بر مقابل تیم ما داشتند توانستند موفق شوند و باید بگوییم که ورزشکاران ما در این رقابت ها اصلا چندان گویم ضعیف نبودند، چندان در رقابت هایی که ما شاهد شدیم مخصوصا بر مقابل هیئت نورسانی تا 17 ساله قزاقستان تیم یکم تاجیکستان بازی خوب و
диданиеро пешниҳод кард. вале ба ҳар ҳол дар ҳамон лаҳзаҳои охир ки бар ивази таҷриба, бар ивази хуб устувории рӯҳиву ҷисмонӣ ва матонату иродаи қавӣ комёб шудан мумкин аст андаке варзишгарони мо заифӣ карданд. дар натиҷа ҳариф тавонист дар ҳамон лаҳзаҳои ҳассос бартариро аз худ кунад. ҷои ҳисоб акнун тағйир меёбад 6-4. имтиёзи навбатиро боз варзишгарони мо аз худ мекунанд. ҳисоб 6-5 мешавад. на як канор асад зиёд холӣ гузошта шуд ва оҳистак тӯбро ба ҳамон канор ҳавол медиҳад варзишгари Қазоқистон. дар натиҷа имтиёз аз онҳо мешавад. чӣ тавре мебинед ҳангоми рақобати ҷуфтӣ мо бештар шоҳиди он шуда истодаем ки чӣ гуна бояд ба паҳлӯҳои худ аҳамият диҳанд варзишгарон ва кӯшиш кунанд ки ҳамин зарбаҳое ки ба канорҳо равон мешавад барои бартараф кардани он талош варзанд. дар рақобатҳои инфиёдӣ бошад бештар чӣ тавре мебинем он ҷо бо сабаби маҳдудтар будани албатта дарозии корт ва ба омади касе нашудани варзишгар нисбатан гӯем осонтар аст ба пуррагӣ тамоми таваҷҷӯҳи худро тамаркуз кардан ба як самт. дар рақобатҳои ҷуфтӣ албатта аз ҷуфтое ки иштирок мекунанд хуб ҳам ҷуфтои омӯхта бошанд ҳам ҷуфтои духтаронаву писарона лозим меояд ки ҳамдигарфаҳмии хубе дошта бошанд ва дар бозиашон ҳамоҳангӣ дида шавад. чун ин ду омил ба назар расад ҳатман ба муваффақият расидани онҳо аз эҳтимол дур нест. ҳисоб 11-7 мешавад ва дар сети дуюм ҳам чӣ тавре мебинед варзишгарони Қазоқистон Дарья Бриткова ва Мария Маслянова пешсафии худро нигоҳ медоранд. хуб лаҳзае ки ҳоло боз танаффус аст, мураббиён кӯшиш карда истоданд он хатову камбудиҳое ки буд ба шогирдон нишон диҳанд махсусан дар ин ё он лаҳзаи муайяни бозӣ ва ҳамзамон бо ин варзишгарон барои идома додани рақобат тайёр мешаванд баъд аз лаҳзаи истироҳат кардан. дар ин байн бошад мо шумо имкон дорем беҳтарин ҳолатҳоро аз ҷараёни дақиқаҳои қаблӣ албатта ин рақобат якҷо бори дигар бубинем. имтиёзи нӯҳуми худро варзишгарони мо ба даст оварданд.
омина Охунқадам ва дар қафо бисёр хуб бозӣ карда истодааст ва бубинед пайдар ҳам ба ӯ муяссар шуд ки зарбаҳои хавфноки ҳарифро аз минтақаи қафои албатта ҷудо шуда хеле хуб бартараф кунад. Аммо дар лаҳзае ки дар назди тур андаке рақобати варзишгарон давом ёфт, ба омина Охунқадам ва муяссар нашуд ки ин ҳолатро бартараф кунад. бисёр хуб, инҷо бозигузории навбатии варзишгарон хеле тӯл кашид, аммо дар ниҳояти кор ба ҳар ҳол имтиёзро боз ҳам варзишгарони Қазоқистон ба даст оварданд. ҳисоб 17-9 шудааст. ва инҷо боз ду маротиба як варзишгари мо ба тӯб бармехӯрад. дар натиҷа ҷтавре мебинем пайдар ҳам варзишгарони дастаи Қазоқистон имтиёзҳоро аз худ карда истодаанд. ҳоло 19-9. بیست بر 9. ва ин лаҳза акнун чӣ тавре мебинем варзишгарони мо имтиёзи даҳуми худро ба даст меоранд. зини партофт бисёр хуб ҳаракат кард омина Охунқадамова, вале ҳариф зини ҳуҷуми навбатӣ муваффақ мешавад ва имтиёзи 21-уми худро ба даст меорад. ба ин тартиб рақобати мазкур ҳам ҷамъбаст шуд. ҳисоби умумӣ акнун дар ҷараёни сети дуюм чӣ тавре дидед 21-10 буд ва варзишгарони тими Қазоқистон ки дар рақобатҳои ҷуфтӣ миёни бонувон иштирок мекарданд дар ҳайати Дарья Бриткова ва Мария Маслянова тавонистанд 2-0 бар варзишгарони мо Омина Охунқадамова ва Мафтуна Шарипова пирӯзӣ ба даст оранд. Бо ҳамин бинандагони гиромӣ, хуб боло ишора мешавад ки воқеан ҳам рақобат ҷамъбаст шуд, ҳарчанд баъд аз ин андаке байни яке аз доварон ва варзишгарон суҳбат роҷеъ ба ҳолати охирин ба вуқӯъ пайваст ва акнун дақиқан метавонем бигӯем ки воқеан ҳам ин рақобат бо пирӯзии варзишгарони Қазоқистон ҷамъбаст шуд ва дар умум бигирем имрӯз ҳайати якуми дастаи Тоҷикистон бар муқобили наврасони тими Қазоқистон ки варзишгарони иборат аз 17 сола буданд, дар ҳамаи 5 бозие ки доштанд муваффақ шуда натавонистанд ва дар умум дар ин ҷуфт чӣ тавре мебинем дастаи Қазоқистон бартарӣ ба даст овард. умедвор мешавем ки давоми рӯзҳои баъдӣ ҳайати дастаи мо дар рақобат бо тимҳои дигар метавонанд муваффақ шаванд ва баъдан боз барои касби нишонҳои ифтихорӣ ин мусобиқа дар баробари тимҳои Эрон, Қирғизистон, Муғулистон, Узбекистон ва Қазоқистон комёб гарданд. бо ҳамин гузориши мо аз ҷараёни рӯзи якуми рақобатҳои риштаи бадминтон ки дар доираи мусобиқаи чемпионати минтақавии Осиёи марказӣ бо иштироки наврасони то 17 сола сурат гирифта истодааст дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обии шаҳри Душанбе, аз рӯзи якум ҷамъбаст мешавад. сипосгузорам ки тӯлони муддат моро ҳамроҳӣ кардед. дар назди микрофон шораи Парвизи Маҳмадамин буд. бо ҷамъи ҳамкоронам ки дар ҳайати бузурги техникӣ ин гузоришро бо роҳбарии Фирӯз Бахтибеков ба шумо пешниҳод карданд, изҳори сипос ва миннатдорӣ менамоям. рӯзу рӯзгоратон ба хайру шодӣ бошад. то дидорҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.